ҳаватанони азиз ҳамаи шуморо ба муносибати фарорасии ҷашни наврӯзи байналмилалӣ самимона табрику таҳният мегӯям сидқан орзумандам ки баҳор ва ҷашни фархундаи наврӯз имсолу солҳои дигар ба кишвари бешросҳои мо шодиву нишод кушоишу дастовардҳои нав ва баракату фаровонӣ оварад наврӯз ки дар сарнавишти миллати мо ва тамоми меросбарони ин ганҷинаи бебаҳои бостонӣ нақши барҷаста дорад ҳамчун падидаи нотакрори фарҳангивю тамаддунии дар айни замон ҷаҳонӣ шуда таи ҳазорсолаҳо инсонҳоро ба таҳаммулгароиву ҳамдигарфаҳмӣ ваҳдату дӯстӣ созандагиву офарандагӣ барои эҷод ва бунёди зиндагии беҳтар дӯстдоштани ҳаёт ва табиат ҳидоят кардааст мо ифтихор дорем ки баъди соҳибистиқлол гардидани тоҷикистони азизамон ин ҷашни бузурги аждодиямонро умри дубора бахшида ба сатҳи байналмилалӣ расонидани мақоми онро таъмин кардем ва ин оини деринаи ниёгонамонро ҳар сол дар саросари мамлакат бо иштироки тамоми сокинони кишвар таҷлил менамоем ҷаҳони шудани наврӯз мо ворисони ин ҷашни бостониро водор месозад ки дар баробари ифтихор кардан аз ин оини дерина барои минбаъд эҳё намудану ривоҷ додани суннатҳои ахлоқивю маънавӣ ва фарҳангии он бештар кӯшиш намоем ва ҷиҳати ба аҳли башар боз ҳам беҳтар муаррифӣ намудани фазилатҳои инсонпарваронаи наврӯз пайваста сайю талош варзем вобаста ба ин хотирасон месозам ки арҷгузорӣ ба гузаштаи пурифтихор барои ташаккули маънавиёти наслҳои имрӯзу оянда нақши калидӣ дорад аз нав зиндагардонидани расму оинҳо سنت و انانه ها و لباس های ملی، مراسم و جشن های باستانی از جمله صده، نوروز، تیرگان، مهرگان و برقرارسازی نام جغرافی و تاریخی سرزمین کوهن بنیادمان و تقویت حافظه تاریخی و حس ملی مردم کشور و مخصوصاً наврасону ҷавонон мусоидат менамояд боиси қанотмандии зиёд аст ки дар баробари эҳён намудани суннатҳои наврӯзӣ мардуми заҳматпешаву созандаи мо тибқи анъанаи нек гулгашту боғҳои нав бунёд мекунанд дар воқеъ ниҳолшнонӣ ва гулгардониву гулшинонӣ аз ҷумлаи муҳимтарин падидаҳои зебоипарастии фарҳанги наврӯз аст ки намунаи он дар симои пойтахти кишвари азизамон равшан намудор мебошад наврӯз пеш аз ҳама ҷашни кишоварзон аст ва онро аз ҳама бештар деҳхонон интизорӣ мекашад мардуми мо дар баробари тантанаҳои наврӯзӣ ба кишту кори баҳорӣ машғул мешаванд бо нияти нек ба замин донаи ризқу рӯзӣ мекоранд ниҳол мешнонанд ва дигар корҳои баҳориро оғоз мекунанд фазиляти наврӯз ҳамчун ҷашни пайванди инсон бо табиат дар вусъати амалҳои созандагиу ободкорӣ ифода меёбад аз ин рӯ мардуми мо чун анъана ба пешвози наврӯз манзилу кошона ва кӯчаву маҳалли зисти худро тозаву обод мекунанд зеро файзу баракат дар ҷоест ки покизагиву ободӣ бошад фазиляти дигари наврӯз ин аст ки одамон ба истиқболи он бо хушҳолии зиёд омодагӣ мебинанд ки наву адоватро фаромӯш мекунанд рӯзи нав ва ҷашни сари солро ба умеди он ки сол пурфайзу бобаракат ояд бо дилу нияти пок ва сару либоси тозаву озода пешвоз мегиранд мо тоҷикон соҳиби адабиёту фарҳанги ғанивю қадима буда аксари ташаввусҳои байналмилалие ки дар асаи ҷаҳонӣ аз ҷониби тоҷикистони соҳибистиқлол пешбарӣ карда мешаванд маҳз аз ҳамин фарҳангу маънавиёти деринаи халқамон сарчашма мегиранд басо рамзиски 22 مارس سال 2018 در ایام نوروزی و در روز جهانی آب تطبیق تشبوس نوی تاجکستان ده ساله بین المللی عمل آب برای رشد استوار برای سالهای 2018 2028 آغاز گردید یعنی حالا ابتکار چهارم کشور ما در مقیاس سیاره عملی شده ایستاده است که البته مایه سرفرازی و افتخار هر یک شهروند مملکت می باشد. تشبس های سطح بین المللی تاجکستان در مسئله آب به سبب نیستند زیرا آب در تمدن و فرهنگ مردمی آریای نجاد ما اثرهای اثر مقام بسیار بلند و ارزشمند داشته. خلق تاجیک از زمانهای قدیم چون مردم شهرساز و شهرنشین کشاورز و آبادگر و صاحب مرکزهای باستانی و اعتراف گردیده مدنیت زمینداری شناخته شده است. امید داریم که نوروز امسال бо қадамҳои мубораки худ ба мардуми кӯҳамбунёду тамаддунсоз ва заҳматдӯсти тоҷик дар роҳи талошҳои созандаву бунёдкорона ва ободонии кишвари соҳибислоламон фатҳу кушоишҳои нав меоварад мо наврӯзи имсоларо дар айёми ҷашн мегирем ки дар саросари мамлакат кору пайкори созандагӣ ба истиқболи с5солагии истиқлоли давлатии тоҷикистон идома дорад мардуми сарбаланди мо хуб медонанд ки истиқлоли воқеиро танҳо бо заҳмати созанда тафаккури пешрафта эҳсоси гарми ватандӯстӣ ва масъулияти баланди шаҳрвандӣ метавон پشتیبانی کرد و تحکیم و تقویت بخشید. این رسالت تاریخی و قرض مقدس شروندی در شرایط نهایت حساس و اوضاع مرکب سیاسی و نظامی جهانی امروزه بر دوش ما و شما یعنی هر یک فردی باننگ ناموس جامعه وظیفه های بسا دشوار урмасъулият ва тақдирсоз мегузорад дар шароити ба вуҷудомадаи кунунӣ мо бояд барои ҳимояи истиқлолу озодии ватани муқаддасамон ва дастовардҳои таърихии он сулҳу оромӣ суботи сиёсӣ ваҳдати миллӣ ва ҳифзи манфиатҳои милливу давлатиамон омода бошем дар пешорӯи давлати соҳибистиқлолимо барои солҳои наздиктарин ҳадафҳои бузурги стратегӣ ва сарнавишсоз қарор доранд ки мо бояд ҳамеша дар андешаи татбиқи амалии онҳо бошем ватанони зи яке аз суннатҳои инсондӯстонаи наврӯз бахшиши гуноҳи якдигар навозиши ятимону маъюбон аёдати падару модарон беморону калонсолон ва хайрусаховат ба дармондагону ниёзмандон мебошад боиси қаноатмандист ки ҷавонмардони саховатманди мом ин анъанаи неки ниёгонамонро идома бахшида ба ятимону маъюбон و آیله های کمبیزاعت و محتاجان پیوسته دست مدد دراز می کنند. ما جشن باستانی این یاگان نوروز بین را در دولت صاحب اختیار و آباد و در شرایط صلح و صبات کامل تجلیل می نماییم. که این نعمت بزرگ است. мо бояд ба қадри ин неъмат расему шукронаи онро ба ҷо оварем ба хурду бузурги мардуми азизи тоҷикистон муроҷиат мекунам ки ватани маҳбубамонро сидқан дӯст доред бо сабру таҳаммул бошед иззату эҳтироми ҳамдигарро ба ҷо оваред дар лаҳзаҳои душвор دست همدیگر را گیرید و شکرانه کنید که در وطن آرام و آسوده و دولت آزاد و صاحب اختیار عمر بسر میبرید دو سالی گذشته یعنی دوره پهنشوی بیماری کووید 19 نشان داد که همه دولت ها در لحظه های وزنین در فکر مردم خود و در تلاشی ҳалли мушкилоти хеш мебошад дар чунин вазъият камчинии маҳсулот болоравии нархҳо қатъ гардидани интиқоли молу маҳсулот ва ҳатто маводидоруворӣ дар байни кишварҳо боиси азияти миллионҳо нафар одамон гардид мардуми шарифи тоҷикистон бояд дар ёд дошта бошанд ки мо рӯзҳои азин ҳам вазнинтар солҳои бисёр сахту ҳалокатбори ҷанги таҳмилии шаҳрвандӣ ва ду соли паҳншавии бемории ковид-1нздаҳро паси сар кардем аз ин лиҳоз мо бояд бо сабру таҳаммул бошем ба воҳимаву тааллуқа наафтем ба бовар дошта бошем ки мушкилоти имрӯза муваққатӣ ва гузарандаанд дар чунин шароит мо ҳаргиз набояд ба умеди дигарон шавем минбаъд низ сарҷаму муттаҳид бошем аҳлона кор кунем софтилона заҳмат кашем ва камбудивю мушкилиҳои зиндагиамонро худамон бартараф созем махсусан деҳқонони асили мо ки соҳиби таҷрибаи зиёди кишоварзӣ ва маданияти баланди заминдорӣ мебошанд бояд аз ҳар рӯзи мусоиди баҳорӣ оқилонаву самаранок истифода бурда киштукори баҳориро ки омили таъминкунандаи файзу баракати хони наврӯзӣ ва рӯзгори халқамон ба ҳисоб меравад вуссат бахшанд зарур аст ки исодаи ҳар як ваҷабзамин ва аз заминҳои обӣ рӯёнидани се чор ҳосил таъмин карда шавад ин яке аз роҳҳои асосӣ бо маҳсулоти истеҳсоли худӣ ҳарчӣ беҳтар таъмин намудани аҳолӣ ва пешгирӣ кардани болоравии нархи маводи ғизоӣ мебошад дар даврае ки башариат вазнинтарин солҳои таърихи худро аз сар мегузаронад мо боз ҳам бештар сарфакор бошем ва ба изрофкорӣ роҳ надиҳем моҳи апрели соли гузашта дар муроҷиати худ ба мардуми тоҷикистон вазъияти ниҳоят мушкили ҷаҳониро таъкид карда будам соли ҷорӣ وابسته به تحریم های اقتصادی و دیگر نزاهایی که روز به روز شدت گرفته ایستادند و از این تامینات با مواد غذایی در بسیار منطقه عالم خیلی مشکل گردیده است که تاثیر آن به همه از جمله با کشور ما نیز میرسد بار دیگر تاکید می سازم که бо дар назардошти вазъи ба амал омада ҳар як оила бояд сарфаю сариштакориро риоя намояд чунон ки солҳои охир борҳо хотирнишон карда будам ҳар як оила бояд захираи дусолаи маводи ғизоиро дошта бошад ҳамчунин хотирнишон месозам ки мо бояд ба таълиму тарбияи фарзандонамон рушди илму маориф бахсус илмҳои табиӣ дақиқ ва риёзӣ ки асоси омода кардани кадрҳои ояндасози миллӣ мебошанд эътибори аввалиндараҷа зоҳир намоем ва нагузорем ки дар байни ҷомеаи мо ва махсусан наврасону ҷавонон андешаҳои хӯрофотиву عصب و انصرهای فرهنگی بیگانه نفوذ پیدا نمایند جشن نوروز که امروزها در دیار بیش ما تجلیل میگردد پیوندگری زمانها، ها نگہدارنده صلحطی والای یگان ریشه پیوند نسل ها بازگشت بسلخش و احیای بهترین расму оин ва анъанаҳои миллиамон мебошад бовар дорам ки мо бо заҳмати аҳлонаи мардуми заҳматқаринамон ба ҳадафҳои неки худ мерасем ва тоҷикистони маҳбубамонро дар ояндаи наздик ба як мулки ободу пешрафта табдил медиҳем ва нуфузу обурӯи онро در بین جامعه جهانی با هم تحکیم و تقویت می باشید. بار دیگر فرارسی سال نوی اجدادی نوروز بین المللی را به تمام مردم شریف مملکت هموطنان برون مرزی کل تاجیکان و فارسی زبانان جهان و مردمان حوزه تمدون نوروز سمیمانه تبریک و تهنیت گفته آرزو می نمایم که بخت و سعادت و خیر و برکت در هر خاندان کشورمان و صلح و آرامی ثبات سیاسی و وحدت ملی در تاجکستان صاحب استقلالمان جاویدانه باشد جشن فرخنده نوروز بین المللی مبارک باشد هموطنان عزیز